Ман аз шабҳои торики бидуни моҳ метарсам, на аз шеру паланг, аз ин ҳама рӯбоҳ метарсам. Маро аз ҷанги рӯ дар рӯй дар майдон ҳаросе нест, вале аз дӯстони оби зери коҳ метарсам. Ман аз 100 душмани донои ломазҳаб наметарсам, вале аз зоҳиди беақли ноогоҳ метарсам. Агарчи роҳ душвор асту мақсад нопадид, аммо на аз сахтии раҳ, аз сустии ҳамроҳ метарсам. Ман аз таҳдидҳои зиммии золим наметарсам, ман аз нафрини як мазлум, аз як оҳ метарсам. Ман аз аммомаву тасбеҳу тоҷу маснади шоҳӣ, агар афтад ба дасти одами худхоҳ метарсам. Наметарсам зи даргоҳи худои меҳрубон, аммо зи баъзе аз тарафдорони ин даргоҳ метарсам.